зебоиҳои тоҷикистони кӯсор, табиати нотакрор, мавзеъҳои таърихӣ ва фарҳангу ҳунар ки дар маҷмӯъ ҳама аз ваҳдату сарҷамӣ ва ободию оромии тоҷикистон гувоҳӣ медиҳанд, аз ҷониби суратгири машҳури тоҷик, аъзои иттифоқи журналистони тоҷикистон ва Русия Шӯраҷон Ёров ба хубӣ аксбардорӣ шудаанд. аз ҳамин хотир намоиши навбатӣ аксҳояшро дар осорхонаи миллӣ Шӯраҷон Ёров таҳти унвони «Ваҳдатнигор» ба маърази дид баровард. муаллиф ин намоиши зебои худро ба ҷашни 25-солагии рӯзи ваҳдати миллӣ мебахшад. зимни ифтитоҳи чорабинӣ ки дар он намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон, академияи миллии илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон, консерваторияи миллии тоҷикистон ба номи Талабхоҷа Сатторов, федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили тоҷикистон, сафоратхонаҳои муқими Душанбе иштирок намуданд. директори муассисаи давлатии осорхонаи миллӣ Иброҳимзода Зафаршо зикр намуд ки воқеан ваҳдати миллӣ ҳамчун падидаи нодири даврони соҳиби истиқлолии кишвар барои сарҷамъ намудани миллати дар ҳоли парокандашавӣ қарор доштаи тоҷик нақши басо бузургро иҷро кард. ваҳдат омили асосии сарҷамии миллат буда. аксҳои суратгир Шӯраҷон Ёров баёнгари иқболи нек ва сарҷамии миллати сарбаланди тоҷик дар даврони соҳиби истиқлолии давлатӣ мебошанд. дар намоиш аз ҳисоби аксҳои гирифтаи Шӯраҷон Ёров 160 адад акс пешниҳоди тамошобинон гаронда шуданд ки онҳо инъикосгари дастовардҳои солҳои соҳибистиқлолии Тоҷикистон ва ваҳдатофаринии мардуми шарифи тоҷик мебошанд. дар аксҳои суратгир Шӯраҷон Ёров ки дар тамоми чорабинои сатҳи давлатӣ ва дар байни мардум бештар масалан иштирок намудааст ва аксбардорӣ намудааст, тамоми соҳаҳои ҳаёти иҷтимоӣ, сиёсат, фарҳанг, иқтисодиёт, варзиш, тандурустӣ ва ҳамзамон лаҳзаҳои хеле ҷолиб аз ҳаёту рӯзгори мардуми шарифи тоҷик аккосӣ шуданд ки албатта аз дидани онҳо мо ба санаҳои муҳим, ба урфу одат, ба сатҳи зиндагӣ, дӯстӣ байни халқҳо ва ба ваҳдатофаринии миллати тоҷик яъне бо бештар ошноӣ пайдо менамоем. суратгир Шӯраҷон Ёров борҳо чунин намоиши аксҳои худро дар кишварҳои гуногуни ҷаҳон доир намуда фарҳангу анъанаҳои миллати тоҷикро ба ҷаҳониён муаррифӣ кардааст. ӯ мегӯяд ҷашни ваҳдати миллӣ барояш муқаддас аст ва бисёр хушҳол аст ки ба ин муносибат бо дастгирии осорхонаи миллӣ намоишеро пешниҳод сохт. ваҳдати миллии мо бисёр иди пуршараф аст, барои ин ки барои ба ин ваҳдат мо ноил шудан бисёр талошҳо шуд, бисёр ҷонбозиҳо шуд. хусусан раиси ҷумҳури муҳтарими мо бисёр ҳаракат карданд, бисёр карданд ки миллати мо ба ҳам ҷамъ ояд. барои ҳамин ба ҳамин муносибат чизе ки дастовардое ки дар ҳамин солҳо мо ноил гардидем, ман дар бисёраш иштирок кардам ва ба бисёри чизҳое ки ҷолиб аст ҳамин ба марази тамошо гузоштем. бо дидани ин аксҳо тамошобинон метавонанд бо эҳё ва рушди тамоми соҳаҳои ҳаёти Тоҷикистон давоми солҳои соҳибистиқлолӣ, сиёсат, иқтисод, фарҳанг, табиати нотакрори Тоҷикистон, ёдгориҳои таърихии сарзамини бостонӣ, урфу одат ва анъанаҳои мардуми тоҷик шинос шаванд. намоиши «Ваҳдатнигор» дар осорхонаи миллии Тоҷикистон то 1 июли соли равон идома меёбад.